салом алейкум дӯстони беҳтарини ма. Ҳама ҳактон созен хубен, фарзандотон хубанд. Ҳама каса хуш омаден ба канали ма ва видеои имрӯзаи ма. Азо раҳмат ки маро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед ва беҳад гапои хуб менависонед. Ай ҳаматон миннатдорам. Духтарои хубу хушрӯи ма. Видеои имрӯзаи мо хеле айди раждени ҷиянакам сар мешавад. Видео кадагиём тамошо кунед. Хай видео ҳар хелае. Мумкин дар шумо маъқул мешавад, кам таракам боша, вақтактон хуш мешавад. Ҳаматона дӯст медорам. Пеш аз навора тамошо кардан як таги лайк монем, баъд тамошо кунем. Духтарои хушрӯи ма, имрӯз ма шумода боз компанияи Faberlic тавсия метиҳем ки апай Шаҳринисоҷон кор мекунам, мехоҳад шуморо ба кор даъват кунам. Медонем барои чи апай Шаҳринисо? Барое ки беҳтарин наставникаи старши директори штагида компанияи Faberlic беҳад як зани меҳрубонае, корро охир ба тамоми нозукиш мефаҳмонад. Духтаро ёрдамтон мекунад, ба қуллаҳои баланд мерасонатона. Кадоме ки дар командаш директор мешавад, чалаи тилло туҳфа мондагиае. Кадоме ки боз звания камтар баландтар мегира ё звания пасттар мегира, ҳар намуд туҳфаҳо мондагиае ки метонед шумо ҳаматон соҳиби анаму туҳфаҳо шавед. Таракои хонашин, заное ки фарзандои маида дорен, мехоҳем ки пул кор кунед, даромад дошта бошен. Пас компанияи Faberlic ами имкониятро шумода метад ки дар хона нишаста пул кор кунед. Рақамҳои болои экранда бинависонед, шуморо бепул регистратсия мекунанд. Айноми канали ман салом расонед, беҳад хурсанд мешавам. Ҷада духтаро рафтем, афҳамидам хеле даст дар хона партофтае бо шумода навор кардам. Худованд умри ҷанакма дароз кунад. Ине мехай духтаракои хушрӯи ман. Тоҷикистон беҳад гармай. Медонем чанд градусае ки вообще невозможное без кондиционер зиндаги кардан. Шумо чӣ ҳол доред дӯстони азиз? Дар чӣ кор бор машғулен? Бисёритон менависен ки ман видеота тамошо кардан наметавонам. Хай намедонам духтаро ина чанд қабулогеро дар Москваам видео мепартоянд дар ютуб. Мешава ба фикрам BVPN намешава вообще. Олиам халияй ба фикрам. Бароям қадар ҳар хела VPN скачат кунед. Кадомиш ки хушрӯ кор мекунад, амуша бимонед. Бо меган VPN-о плат ништагиай. Беҳад нархошон қиматай. Рости габакма да уҷа нестам, намедонам. Баъд намепурсам. Очамам қай ютуб тамошо намекунад. Инам хеле духтаракои хушрӯи ман. Ина иҷада аллакай зодрӯзи ҷияни дигари май. Иҷадам рафтем, апам дар сархон партофтай. Ина ҷиянакам иҷада шамъа пуф кард, ман видеош кардам духтаро. Апа ва хоҳаро савол додиянд ки дар хонаи очат бисёрӣ местен? Не духтаракои хушрӯи ман, дар хонаи очам бисёрӣ наместем. Апаом дар Россиянд, дар хонаи худшонанд. Дар хонаи очам ман местам, я апай дигари местад. Тамом. Ҳамон апам кор мекунад, духтарчааш қати ман местад. Дигар ягон кас нестай дар хонаи очаи ман. Духтаракои хушрӯи ман, савол доден, ина саволтонро ҷавоб додам. Ана дар иҷа боша ангурои очам дар этажа, не ки дута агарод дора, ҳам пешхонашонда, ҳам қафои хонашонда. Пешхонашонда чойлоб доран, қафои хонашонда чӣ меган? Тандырам хали чизо доран. Дарҳои кадагиана қафои хонашон. Баъд ангуракошон пухтак чиндем. Ине хали чӣ мешава ку намепусаву мавизак мешава ку амашам хали вайрон хали шидан. Ҷидо кардам, 3 тавақ шид. Ҷидо кардам, баъд одамода тақсим кардам. Апам гуфт ки дар берун амхе тақсим кунем. Гуфтам не неудобно, ина тозаш кардам, чихе хушрӯ шид. Гуфтам ҳамон 3 таваққа тоза мекунам, баъд одамода тақсим мекунем. Иҷада аллакай ман уже я подносша тақсим кардам. Дутаи дигараш мон, иёшам гирифтам, тақсим кардам. Хай худоҷон хайр шава. Инам хеле духтарако бо шумода камтараки корҳои кадагим навор кардам. Гуфтен ки дигар хитона видео намекунед, коркунитона видео намекунед. Ина ман коркунима кам видео кардам. Чӣ кори кардам дина? Инам хеле духтарако иҷада дар маразенги аз вола доштам. Чӣ хеле ки медонед, ман оталара, тупака, шакарова дӯст медорам. Ҳар рӯзам ки боша мехӯрам ҳами 3 авқота. Ами апа мега ки безор карда қати ҳами оталата, қати тупакашакта, қати шакароват. Мегум ба мазае ку. Мега охи нахо одами қадар бихӯрам халира. Мегум охи дӯст медорам.
хай дар ҷайнам хали зуволаҳарма тинӯ кардам, бридам, оталай чӣ кардам, оши брида кардам. Инам хеле дӯстони азиз, тарзи тайёр карданаш дар канали ма бисёрай. Кадоме ки нав обуна шидагиай, ҳама видеоакума тамошо кунед. Дар канали ма ҳама чира пухта нишаст, ҳама хай бисёри видеомо удалит кардагим, хай ҳастай бо пухта паза чи. Ина дар эҷа бардоштам лаганако даво, я лаганаша хонаи ҳамсоя рӯй кардам, я лаганаша хидмон хӯрдем. Инам хеле бисёриҳо фикр мекардиянд ки дар хонаи чаям бисёрай одам, хеле не, дар хонаи чаи ма ҳеч ка нест духтаро. Апам дар Москвай, хоҳарам дар Москвай, очам дар Москвай, дадам дар Москвай. Апаву хоҳарое ки каналам нав медироянд, агар маъқул шид подписатсия кунед, колокольчика биҷиқен ки видеои нав ба нави мара тамошо карда битонед. Дӯстони азиз, кадоми дар хай маъқул намешава, ҷои маҷбуриш нестай. Духтарое ки видеои мара дӯст медорану тамошо мекунанд, аввал ятаи лайк монед, баъд тамошо кунед. Дӯстони азизи ма, шумо дар осонае, ма дар приятни хурсанд мешавам. Шумо дар тез-тезак видео мекунам. Анам хеле тамошобино бихоҳем ки ма тез-тез видео кунам, ҳамин лайки шумо мотиватсияи ма. Лайк бисёр, просмотр бисёр шава, ма шуморо тез-тез видео мекунам. духтарои хушрӯи ма, охири видеода видеои очаҷонро мондум. Чӣ хеле ки медонед хай очам дар Москвай, чӣ хеле ёд мекунӣ модара. Видеоша мондум. Иҷаза навора ба охир мерасонам. Худованд ҳама ҳақта нигаҳбон боша. Дар ки ҷое бошен, сиҳат саломат бошен, хушбахт бошен, соҳиби фарзандои бисёр шавен, ҳеҷ вақт ғаму дарда набинен. Хай то наворҳои оянда худованд нигаҳбонтон бошад. Дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед. Кадоме дар каналам обуна шидагӣ нест, обуна шавед ва зангулачаро биҷиқен ки видеои нав ба нави мара тамошо карда битонед. худо нигаҳбон то видеоҳои оянда. дӯстони хубу беҳтарину.